салом бинандагони азиз, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навид мустақиман манзури шумо мегардад. дар студия ҳабибаи комил, зоир насруллозода ва сурдатарҷумон Авранг Қамаров. Салом. имрӯз дар шаҳри Кӯлоб сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо иштироки роҳбарони вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳои вилоятиву шаҳрӣ ва фаъолон ҷаласаи корӣ баргузор намуд. Тафсилот дар ин бора. 3 март дар шаҳри Кӯлоб сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода ҷаласаи корӣ баргузор намуд, ки дар он роҳбарони вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳои вилоятиву шаҳрӣ ва фаъолони шаҳр иштирок намуданд. Дар ҷаласа натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳр дар соли 2025 мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. Таъкид гардид, ки бо мақсади таъмини рушди устувори иҷтимоию иқтисодии шаҳр ва дар ин замина баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар, барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Кӯлоб барои солҳои 2020-2025 қабул гардида буд, ки мутаассифона ба таври дилхоҳ иҷро нашуд. ғайр аз ин, соҳаи саноати шаҳр бо як қатор мушкилиҳо рӯбарӯ аст. ҳоло 5 корхона аз ҷумла корхонаи воҳиди давлатии зари Кӯлоб ва ҷамъиятҳои дорои масъулияти маҳдуди Суматра СТК, Ваҳдат Текстайл, Ресандаи Кӯлоб ва Элдорада аз фаъолият боз мондаанд. бо таҳлили вазъи мазкур, сарвазири кишвар барои дар фурсати кӯтоҳтарин ба кор даровардани ин корхонаҳо ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас дод. ҳамчунин таъкид шуд, ки ба истифодаи пурраи имкониятҳои шаҳр дар ҳамаи соҳаҳо, аз ҷумла ҷалби бештари сармояи хориҷӣ, бунёду барқарор намудани корхонаҳои саноатӣ, сохтмони муассисаҳои нави таълимӣ, зиёд намудани шумораи ҷойҳои корӣ, беҳсозии инфрасохтори сайёҳӣ, ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои нав ва таъмини афзоиши истеҳсоли маҳсулоти саноатию кишоварзӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир карда шавад. ҳамчунин сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода масъулонро вазифадор намуд, то барои иҷрои саривақтӣ ва бо сифати дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷиҳати тақвият бахшидани корҳои ободониву созандагӣ, сарфаи нерӯи барқ, истифодаи самараноки заминҳои наздиҳавлигию саҳроӣ масъулияти бештар дошта бошанд. имрӯз дар шаҳри Душанбе мулоқоти муовини якумин сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳоким Холиқзода ва президенти Бонки Осиёи рушд Масато Канда баргузор гардид. Зикр шуд, ки ҳоло дар Тоҷикистон тақрибан 20 лоиҳа бо ҳаҷми умумии $914.7 миллион бо маблағгузории Бонки Осиёи рушд амалӣ карда мешавад, ки 19.5% ҳаҷми умумии сармоягузории давлатиро ташкил медиҳад. ин лоиҳаҳо бахшҳои гуногун аз қабили нақлиёт, энергетика, кишоварзӣ, таъминоти об, тандурустӣ, маориф, рақамикунонӣ, сайёҳӣ, бахши молиявӣ ва ғайраро фаро мегиранд. аз оғози фаъолияти Бонки Осиёи рушд дар Тоҷикистон, бонк тақрибан 200 лоиҳаро ба маблағи $2.9 миллиард муваффақона амалӣ кардааст, ки беш аз $2.4 миллиард он ҳамчун грант мебошад. ин саҳм ба рушди иҷтимоию иқтисодии мамлакати мо таъсири назар аст расонида, шарикии моро тақвият медиҳад. тавре таъкид гардид, бо вуҷуди таъсири омилҳои беруна ва сатҳи баланди номуайянӣ бо шарофати ислоҳоти пайваста, иқтисоди ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои охир ба рушди устувор ноил гардида, сатҳи таворум дар ҷамъбасти сол ба 3.5% баробар шуд, ки бозгӯи сатҳи баланди суботи макроиқтисодӣ дар кишвар мебошад. дар анҷоми вохӯрии ҷонибҳо ба татбиқи стратегияи Бонки Осиёи рушд барои Тоҷикистон, ки солҳои 2026-2030-ро дар бар мегирад, расман оғоз бахшида, аз татбиқи муваффақонаи стратегияи шарикии мамлакат барои солҳои 2021-2025 ва аҳамияти қабули стратегияи нав барои солҳои 2026-2030 изҳори қаноатмандӣ намуданд. стратегияи нав афзалияти асосии Тоҷикистонро барои ноил шудан ба рушди устувор бо таваҷҷӯҳи махсус ба дастгирии лоиҳаи сохтмони нергоҳи барқи обии Роғун дар бар мегирад. рушди ҳамкориҳои мутақобилан судманд миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Туркманистон зимни ҷаласаи 14-уми комиссияи муштараки байни ҳукуматии Тоҷикистону Туркманистон оид ба ҳамкориҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ ва илмӣ техникӣ матраҳ гардид. гузориш дар ин бора.
дар шаҳри душанбе ҷаласаи 14-уми комиссияи муштараки байни ҳукуматии ҷумҳурии тоҷикистон ва туркманистон оид ба ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ ва илмию техникӣ ба кори худ оғоз намуд. ҷаласа таҳти раёсати ҳамраисони комиссия муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Зиёзода Сулаймон ва муовини раиси девони вазирони Туркманистон Тангиргуле Атахалиев баргузор шуд ва дар он намояндагони вазорату идораҳои марбутаи ду кишвар иштирок доштанд. дар ҷаласа таъкид шуд ки бо иродаи сиёсӣ ва ҳидоятҳои роҳбарияти олии ду давлат Эмомалӣ Раҳмон ва Сердар Берди Муҳаммедов муносибатҳои дӯстона ва шарикии созанда миёни Тоҷикистон ва Туркманистон пайваста густариш меёбад. иштирокчиёни ҷаласа ба муҳимтарин масъалаҳои барованди ҳамкориҳо тақвият диҳанда таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намуданд. ҳолат ва дурнамои рушди тиҷоратию иқтисодӣ, афзоиши гардиши мол, тавсеаи ҳамкорӣ дар соҳаҳои нақлиёту коммуникатсия, энергетика ва захираҳои об, саноату сохтмон, кишоварзӣ, маорифу илм, тандурустӣ ва саноати тиббӣ, авиатсияи гражданӣ, инчунин густариши робитаҳои фарҳангӣ, гуманитарӣ, ҷавонон ва варзиш дар меҳвари гуфтугӯҳо қарор доштанд. зарурати таҳкими подияи ҳуқуқию шартномавии муносибатҳои тарафайн ҳамчун омили муҳими рушди устувори ҳамкорӣ арзёбӣ шуд. таъкид шуд ки гардиши савдо байни Тоҷикистон ва Туркманистон дар соли 2025 ба $43.1 миллион баробар гардид ки нисбат ба соли 2024 17.1% афзоиш ёфтааст. ин нишондиҳанда гувоҳи тамоюли мусбати рушди равобити иқтисодӣ ва истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷуда байни ду давлат мебошад. нишаст дар фазои дӯстӣ ва ҳусни тафоҳум баргузор гардида ҷонибҳо изҳори итминон намуданд ки ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ, илмию техникӣ ва фарҳангӣ дар оянда низ бо маром густариш хоҳанд ёфт. имрӯз дар шаҳри душанбе бо ташаббуси ҳизби халқии демократии тоҷикистон бахшида ба рӯзи модар ҳамоиши тантанавӣ зери унвони занону модарон нигини пурҷилои тоҷи миллатанд баргузор гардид. дар чорабинӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, инчунин занони фаъоли вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳо ва фаъолони ҷомеа иштирок доштанд. дар ҳамоиш таҳти унвони занону модарон нигини пурҷилои тоҷи миллатанд муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ аз таваҷҷӯҳи доимии роҳбарияти давлат ва ҳукумати кишвар нисбат ба масъалаҳои марбут ба занону модарон ёдовар шуд. таъкид гардид ки занон ҳамчун нерӯи созанда ва тарбиятгари насли оянда дар таҳкими пояҳои давлатдорӣ ва рушди ҷомеаи муосир нақши калидӣ доранд. арҷгузорӣ ба зан-модар ва таҳкими мақоми ӯ дар ҷомеа яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад. маҳз бо дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати кишвар хоса президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз занон дар соҳаҳои гуногун сар аз маорифу тандурустӣ то иқтисоду идоракунии давлатӣ фаъолияти пурсамар дошта дар рушди устувори кишвар саҳми назаррас мегузоранд. баъд аз соҳибиқтидор гардидани кишварамон аз ҷониби муҳтарам пешвои миллат зиёда аз 6 санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ вобаста ба баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа ба таъсиб расидааст. имрӯз занони мо дар тамоми соҳаҳо фаъолияти пурсамар доранд. ҳамчунин дар соҳаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, илм, маориф, фарҳанг дар парлумон ва агар дида бароем дар даъвати шашум 14 нафар вакилбонувон буданд ва даъвати ҳафтум ки соли сипари интихобот баргузор гардид 18 нафар вакилбонувон айни ҳол фаъолият мекунанд. қайд карда шуд ки дар солҳои соҳибистиқлолӣ барои баланд бардоштани сатҳи маърифат, фароҳам овардани шароити мусоиди кору зиндагӣ ва ҷалби бештари занон ба идоракунии давлатӣ тадбирҳои муҳим роҳандозӣ гардиданд. ташкили барномаҳои давлатӣ, квотаҳо барои таҳсили духтарон, дастгирии соҳибкории занон ва рушди иқтидори кадрии онҳо аз ҷумлаи чунин иқдомҳо арзёбӣ гардиданд. ҳамоиш дар фазои идона ва рӯҳияи арҷгузорӣ ба мақому манзилати занону модарон сурат гирифта бори дигар собит сохт ки арҷгузорӣ ба занону модарон, дастгирии ташаббусҳои онҳо ва фароҳам овардани шароити мусоид барои фаъолияти пурсамарашон аз авлавиятҳои муҳими сиёсати иҷтимоии давлат ба шумор меравад.
бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи модар дар пойтахт маросими ҳавасмандгардонии фаъолзанон ва кормандони сохторҳои гуногуни шаҳри Душанбе баргузор гардид. зимни ин чорабинӣ занону ҷавондухтарони фаъол, кормандзанони сохторҳои гуногуни ҷумҳуриявию шаҳрӣ иштирок намуданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. тадбири идона бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр доир шуда ҳадаф аз он арҷгузорӣ ба саҳми занону модарон дар рушду пешрафти ҷомеа ва таҳкими нақши онҳо дар ҳаёти иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳангии мамлакат арзёбӣ гардид. ҳангоми баромадҳо таъкид шуд ки занону модарон ҳамчун нерӯи созанда ва тарбиятгари насли оянда дар таҳкими сулҳу субот, рушди маърифат ва баланд бардоштани сатҳи фарҳанг нақши муҳим доранд. зикр шуд ки дар партави сиёсати иҷтимоӣ роҳбарияти давлат ҳукумати мамлакат занон имрӯз дар тамоми соҳаҳо аз илму маориф то иқтисоду соҳибкорӣ фаъолияти назаррас дошта маҳз бо талошҳои пайвастаи онҳо муҳити солими оилавӣ, тарбияи дурусти фарзандон ва пешрафти ҷомеа таъмин мегардад. зимни ҳамоиш табрикоти раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бахшида ба рӯзи модар ба тамоми занону духтарон расонида шуд. таъкид гардид ки модар сарчашмаи ҳаёт, маънибахши зиндагӣ ва муқаддастарин инсон барои фарзандон мебошад. ҳамин аст ки мардуми соҳибфарҳанги тоҷик аз қадимулайём ба қадру мартабаи волои модар арҷ мегузорад. баргузории чунин чорабиниҳо ба таҳкими мавқеи зан дар ҷомеа ва баланд бардоштани ҳисси худшиносӣ мусоидат менамояд. дар идомаи чорабинӣ як қатор занони фаъоли пойтахт ки дар рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳр саҳми арзанда гузоштаанд, бо сипосномаву ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. сипас баъди болидарӯҳии бонувону модарон ва иштирокчиён барномаи ҷолиби консертӣ иборат аз суруду таронаҳои дилангез дар васфи зан модар пешкаши ҳозирин гардонида шуд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои баланд бардоштани мақоми занон ва дастгирии онҳо барномаҳои махсусро амалӣ менамоянд. қабули қонунҳо ва стратегияҳои миллӣ имкон медиҳад ки занон дар соҳаҳои иқтисод, маориф ва сиёсат фаъолона иштирок намоянд. дастгирии давлатии занон ба рушди устувори ҷомеа мусоидат карда барои тарбияи насли солим ва босавод заминаи мусоид фароҳам меорад. шарҳи ин мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. имрӯз ҷомеаи тоҷикистони соҳибистиқлол дар симои зан на танҳо модари мушфиқу ғамхор, хоҳари дилсӯз ва ҳамсари вафодорро мебинад, балки ӯро ҳамчун сиёсатмадори кордон, донишманди тавоно, табиби ҳозиқ, соҳибкори муваффақ, ҳомии ватан, мураббии насли наврас ва ҳамшираи шафқат мешиносад. ин воқеият нишонаи тағйироти амиқ дар тафаккури ҷомеа ва сиёсати давлат нисбат ба мақому манзалати зан мебошад. имрӯз зан дар ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷамъиятӣ фаъолона иштирок намуда, саҳми арзандаи худро дар рушди давлат ва пешрафти ҷомеа мегузорад. нақши занон дар ҷомеаи муосир махсусан дар даврони истиқлоли давлатӣ боз ҳам равшантару муассиртар гардид. бо шарофати сиёсати хиратмандонаи давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон масъалаи баландбардоштани мақоми зан ва фароҳам овардани шароити мусоид барои фаъолияти онҳо ба яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоӣ табдил ёфтааст. пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон борҳо таъкид намуданд ки занону модарон нерӯи бузурги ҷомеа ва тарбиятгари насли ояндасоз мебошад. ин дастгириҳои пайваста боис шуданд ки имрӯз ҳазорҳо занон дар сохторҳои давлатӣ, мақомоти қонунгузор ва иҷроия, муассисаҳои илмӣ ва таълимӣ, соҳаҳои тандурустӣ ва соҳибкорӣ фаъолияти пурсамар дошта бошанд. бояд зикр намуд ки ҳамаи ин дастовардҳо натиҷаи сиёсати пайгиронаи давлат дар даврони истиқлол мебошад. қабули барномаҳои давлатӣ оид ба баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа, таъсиси квотаҳо барои таҳсили духтарон, дастгирии ташаббусҳои иҷтимоии занон ва таъмини баробарҳуқуқӣ заминаи мусоиди рушдро фароҳам оварданд. ин тадбирҳо собит месозанд ки давлат ба нерӯ ва қобилияти занон эътимоди комил дорад. имрӯз зан дар ҷомеаи тоҷикистон рамзи меҳру муҳаббат, дониш, матонат ва садоқат ба ватан мебошад. бо идомаи чунин сиёсати созанда ва дастгирии пайваста бешубҳа нақши зан дар рушди минбаъдаи тоҷикистони соҳибистиқлол боз ҳам тақвият меёбад ва ҷомеа аз нерӯи созандаи ӯ бештар баҳра хоҳад бурд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ҷамъомади мудофиаи ҳудудӣ ва машғулияти омодагии сафарбарӣ ҷараён доранд. дар ин чорабиниҳои ҳарбӣ сиёсӣ сокинони касбу кори гуногун ки дар ҳайати захираҳои сафарбарӣ қарор доранд, фаъолона ширкат намуда омодагии хешро баҳри дифои ватан нишон медиҳанд. тафсилоти мавзӯъ дар гузориши ҳамкасбонамон аз раёсати иттилоот ва робита бо ҷомеаи вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон.
این میدان فرودگاه حربی ناحیه 5 ولایت ختلان است که ساکنان سرجم و با احساس والای وطن دوستانه بهر اشتراک در جمع آمد مدافع حدودی و آمادگی سفربری به این موضع حاضر می شوند. اولین مشغولیتی که شهروندان یا خود قواهای احتیاطی با آن فرا گرفته می شوند این ترتیب جابجاگذاری قوا و واسطه های دعوت گردیده به جمع آمد می باشد که از جانب افسران مسئول با ترتیب مقرر نموده آیین نامه سفرهای قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان راه اندازی کرده می شود. ضمن این جمع آمد حربی افسران و سربازان در احتیاط قرار داشته موافق به اختصاصهای نظامی خویش صف آراسته بهر اجرای همه گونه دستور و سفارش‌ها در سمت حفظ و مدافع وطن آماده بودند. در این چاره‌بینی هیئت راهبری ستاد گنرالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان، مقامات اجراییه حاکمیت دولتی ناحیه 5 مسئولین ساختارهای قدرتی و دیگر نهادهای دخلداری ساحه اشتراک نمودند. هیئت راهبری و فرماندهی مشق‌های مذکور از حالت آماده‌باشی جنگی، سطح تامینات تکنیک‌های خواجگی خلق و واسطه‌های مدافع حدودی بازدید نموده با فعالیت کمیسریات حربی ناحیه و دیگر ساختارهای مربوطه در تشکیل با صفت این چاره‌بینی مهم سیاسی بهای بلند دادند. ضمن سخنرانی در نزد اشتراکچیان جمع آمد وابسته به توجه و دستگیری‌های دائمی سرفرمانده عالی قواهای مسلح گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان تاکید کرده شد که ارتش ملی تاجیکستان همچون سپری با اعتماد دولت و ملت در حفظ استقلال و ثبات کشور نقش مهم دارد. و البته جلب ساکنان به چنین مشق‌های تعلیمی آموزشی باز هم در سمت بلند برداشتن آماده‌باشی جنگی قواهای مسلح و تحکیم نیروی مدافعی آن مساعدت می‌نماید. مورد به ذکر خاص است که هدف از تشکیل و برگزاری این جمع آمد حربی پیش از همه تحکیم آماده‌باشی جنگی، بلند برداشتن حس وطن دوستی و تقویت همکاری ساختارهای دولتی با جامعه در سمت مدافع دولت میباشد. در فرجام چاره‌بینی یک قطار شهروندانی در احتیاط قرار داشته و پدر و مادرانی که فرزندانشان در صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان سربلندانه خدمت می‌نمایند از جانب وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان با سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی قدردانی گردیدند. مسئله‌های مربوط به ساحه مدافع حدودی، آمادگی سفربری، دعوت جوانان به خدمت حربی، اینچنین دستور و سفارش‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان آید به حفظ با اعتماد سرحد دولتی و پیشگیری هر گونه عمل‌های نامطلوب در شرایط بحران‌های سیاسی در استاد منطقه مدافع حدودی محاکمه کرده شد. با مقصد سنجش آماده‌باشی قوه و واسطه‌های مدافع حدودی و ذخیره‌های سفربری شهر نورک ولایت ختلان، شهروندان در احتیاط قرار داشته و ذخیره‌های سفربری شهر با اشاره تعلیمی بانک خطر برخیزانیده شدند. قبل از آغاز جمع آمد در طول مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر نورک استاد مدافع حدودی تشکیل و برگزار کرده شد. در جلسه سردار استاد گنرالی قواهای مسلح، معاون یکم وزیر مدافع کشور، سردار مدافع حدودی شهر و دیگر اعضایان استاد شرکت ورزیده مسائل مهم سمت مذکور را مورد بررسی قرار دادند. سپس اعضای ستاد از نقطه معین گردیده که شماره زیادی شهروندان و تکنیک‌های گوناگون خواجگی خلق جمع آورده شده بودند بازدید نمودند. به شهروندان جهت اشتراک فعالانه اظهار سپاس و مینه‌داری بیان کرده شد و ذکر گردید که این مسئولیت بلند ساکنان از وطن دوستی و میهن پرستی آنها شهادت می‌دهد. مسئولین ضمن سخنرانی دایر به توجه دائمی سرفرمانده عالی قواهای مسلح گنرال ارتش محترم امامعلی رحمان به ساحه مدافع حدودی ابراز نظر نموده برگزاری چنین چاره‌بینی‌ها را مهم و سریع ارزیابی نمودند. همزمان در جریان جمع آمد یک قطار شهروندان و والدین فعال با افتخارنامه و سپاسنامه سرفراز گردانیده شدند. در دوران صاحب استقلالی کشور تشکیل قواهای مسلح دستاورد مهم دولتسازی و تحکیم استقلال می باشد. در قطار دیگر عامل‌ها محض توسط تشکیل جزء تام‌های حربی و نهادهای قدرتی حفظ تمامیت حدودی دولت و رسیدن به صلح و وحدت ملی امکان پذیر گردید. در این جهت ارتش ملی در تحکیم پایه‌های منبع دولت ملی و استقلال دولتی نقش مهم خواهد داشت.
амасола ҷавонони зиёде ба таври ихтиёрӣ ба хизмати модарватан рафта ҷавонмардона ва бо ҳисси баланди масъулият дар сафи қувваҳои мусаллаҳ адои хизмат мекунанд. Адои хизмат дар сафи артиши миллӣ на танҳо қарзи муқаддаси фарзандӣ, балки мояи ифтихор ва шарафи бузург буда, хизмати ҳарбӣ ба ҳар як ҷавонмард ҳамчун мактаби ҷасорату матонат, дӯстиву рафоқат, худогоҳию меҳампарастӣ хизмат мекунад. Дар тӯли 33 сол артиши миллии Тоҷикистон ба мактаби тарбияи ватандӯстиву ватандорӣ ва меҳнату мардонагӣ табдил ёфта, то имрӯз дар сафҳои худ даҳҳо ҳазор ҷавонони обутоб ёфтаро ба камол расонидааст. Бояд қайд кард, ки ҳар як афсару сарбози шуҷои кишвар ҳамчун сипари боэътимоди ватан дар иҷрои вазифаҳои хизматиашон ҳамеша ҳушёру зирак бошанд ва ҳаргиз фаромӯш накунанд, ки фазои орому осудаи имрӯзаи Тоҷикистони соҳиби истиқлол бар ивази ҷони садҳо нафар ҷавонмардони бонангу номуси миллат ба даст омадааст. Имрӯзҳо дар сафи артиши миллӣ як қатор ҷавонони аз ҷиҳати ҷисмонӣ обутоб ёфта, зираку чолок ва дорои тарбияи баланди ватандӯстиву ифтихори миллӣ сарбаландона адои хизмат намуда, мактаби бузурги шуҷоату мардонагиро дар сафи қувваҳои мусаллаҳ меомӯзанд. Барои насли ҷавон яке аз муҳимтарин мактаби обутоби ҳаёт хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар аст. маҳз дар ҳамин ҷо ҷавонписарон шуҷоату мардонагӣ омӯхта, муқаддастарин арзиши ҳаёт, дӯст доштан ва содиқона муҳофизат кардани хоки поки ватани азизро ёд мегиранд. артиш барои ҳар як ҷавонмард мактаби ҷасорату матонат, дӯстиву рафоқат ва худшиносиву меҳампарастӣ мебошад. кормандони суди ноҳияи рӯдакӣ дар мулоқот бо қишрҳои гуногуни ҷомеа паёми солонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ шарҳу тавзеҳ медиҳанд. Арзгузорӣ ба волояти қонун ва иҷрои санадҳои амалкунандаи миллӣ низ дар ин мулоқот матраҳ карда мешаванд. бо мақсади шарҳи нуктаҳои паёми навбатӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи рӯдакӣ бо иштироки кормандони суди ноҳияи рӯдакӣ, аҳли волидайн, омӯзгорон ва мактабачагон вохӯрӣ доир карда шуд. зикр карда шуд, ки дар паёми имсола тамоми ҷанбаҳои ҳаёти иқтисодиву иҷтимоии аҳолӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуда, самти маориф яке аз самтҳои асосии он буд. масъалаи баландбардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва инсондӯстӣ миёни наврасон ва тарбияи дурусти онҳо, ҳамчунин ҷавобгариҳои барои вайрон намудани талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият дар таълиму тарбияи кӯдак барои ишрохдорон шарҳу тавзеҳ дода шуд. масъалаи дигаре, ки имрӯз нигаронкунанда аст, ин истифодаи ғайримақсадноки нерӯи барқ ва паёмадҳои ҳуқуқии он, ки дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дарҷ шудааст, мавриди таҳлил қарор дода шуд. сарфаю сариштакорӣ дар истифодаи қувваи барқ аз амалҳоест, ки аз ҳар як шаҳрванд масъулияти баландро талаб менамояд. маҳз бо ин роҳ мо метавонем дар самти ноил шудан ба ҳадафҳои давлату ҳукумат дар самти истиқлолияти энергетикӣ саҳми худро гузорем. ҳангоми ҷаласаи кории роҳбарият ва судяҳо зикр гардид, ки паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалираҳмон ба Маҷлиси олӣ дастури роҳнамоест, ки ҳалли тамоми масъалаҳои ҷомеа дар он инъикос ёфта, ба таъмини рушди устувори мамлакат ва таҳкими давлатдории миллӣ равона гардидааст. ҳамчунин вобаста ба иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат дар самти баррасии саривақтии парвандаҳо, барқарор кардани адолати иҷтимоӣ, ҳифзи манфиатҳои давлат ва таъмини волояти қонун нақшаи чорабиниҳо тасдиқ шуда, барои боз ҳам боло бурдани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон судҳои сайёр гузаронда шуда, бо аҳолии касбу кори гуногун пайваста корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. бобати инъикоси фарҳангу тамаддун, расму оин ва дастовардҳои сайёҳии кишвари мо, ҳайати эҷодию техникии барномаи Поварана Калёсах ба Тоҷикистон омаданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар матлаби навбатии барнома. ташрифи гурӯҳи эҷодии барнома дар ҳамкорӣ бо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи рушди сайёҳии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифт, ки ин ҳамкорӣ барои инъикоси табиату инфраструктураи сайёҳӣ ва табодули таҷрибаи журналистони ду кишвар аҳамияти хоса дорад. барномаи Поварана Калёсах яке аз барномаҳои маъруф ва муваффақи шабакаи якуми Россия аст, ки дар шакли сайёҳати гастрономӣ таҳия шуда, дар он ошпазҳои машҳур аз Москав ба шаҳрҳо ва минтақаҳои гуногуни Россия ва кишварҳои ҳамсоя монанди Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон сафар карда бо таърих, фарҳанг ва хӯрокҳои маҳаллӣ шинос мешаванд.
Мы впервые в вашей стране, впервые в Таджикистане и, естественно, впервые в Душанбе. Нас с Димой просто поразила за несколько дней красота и вашего города, и вашей природы. И самое главное, гостеприимные, очень доброжелательные люди. Просто потрясающе. ҳадафи асосии барнома тарғиби таомҳои анъанавӣ, кашфи ҷолибиятҳо ва ҳавасмандкунии сайёҳон тавассути омӯзиши гастрономия ва фарҳанг аст. Дар ҳар нашр ошпазҳо бо маҳсулоти беҳтарини маҳаллӣ кор карда таомҳои муаллифӣ эҷод мекунанд ва дар ниҳоят дар як рақобати ошпазӣ ширкат меварзанд, ки дар он сокинони шаҳр таомҳоро чашида барандаро интихоб мекунанд. Наша программа существует уже почти 4 года. 4 года мы возим 2 поваров из разных городов России по регионам нашей страны. Вот выезжаем иногда за пределы для того, чтобы ребята познакомились с регионом, с городом, с продуктами, а потом смогли все свои впечатления вложить в блюда, которыми они угощают местных жителей. ин шакл на танҳо диққати тамошобинонро ба таомҳои миллӣ ҷалб мекунад, балки ба тарғиби сайёҳат ва фарҳанг мусоидат менамояд, зеро ҳар саҳнаи барнома бо фаъолиятҳои гуногун, сайругаштҳо ва шиносоӣ бо фарҳангу маҳсулотҳои маҳаллӣ ҳамроҳ аст. Барнома дорои нақлиёти махсуси худ, як фудтрак нақлиёти дорои ошхона аст, ки дар ҳар минтақа нишони ҳамон шаҳру ноҳия насб мешавад. Ин унсур барномаро боз ҳам ҷаззобтар мегардонад, зеро фудтрак ҳамчун рамзи сафар ва омӯзиши фарҳангҳо хидмат менамояд. Наша программа – это гастрономическое, кулинарное просвещение. Мы рассказываем про города России, про города ближнего зарубежья, как СНГ, дружественные с Россией. И, конечно, наконец мы доехали до Таджикистана, до Душанбе. Дальше мы поедем в Худжан. аз як тараф барнома ба тамошобини рус имконият медиҳад, ки бо фарҳанги хӯрокпазӣ ва зебоиҳои Тоҷикистон шинос шаванд. Аз тарафи дигар, журналистони тоҷик метавонанд аз таҷрибаи ҳамтоёни русӣ дар таҳияи барномаҳои сайёҳатӣ ва гастрономӣ омӯзанд, ки ин ба рушди расонаҳои миллӣ мусоидат мекунад. Чунин ҳамкориҳо дар шароити ҷаҳонишавӣ барои тарғиби фарҳанг ва иқтисодиёт муҳиманд, зеро соҳаи сайёҳӣ яке аз соҳаҳои афзалиятноки Тоҷикистон ба шумор меравад. институти астрофизикаи академияи миллии илмҳои Тоҷикистон хабар медиҳад, ки мувофиқи ҳисобҳои астрономӣ имсол Наврӯз дар Тоҷикистон 20 март соати 19:45 ба вақти Душанбе фаро мерасад. маҳз дар ҳамин лаҳза маркази қурси офтоб дар ҳаракати зоҳирии худ аз нимкураи ҷанубии осмон ба нимкураи шимолӣ мегузарад ва нуқтаи буриши масири офтоб эклиптика доиратулбуруҷ ва хати экватору нуқтаи эътидоли баҳорӣ меноманд. дар ноҳияи рӯшон маъракаи ниҳолчиноне доир гардид. дар хоҷагиҳои деҳқонӣ бошад, кишти картошка ба роҳ монда шуд. имрӯз ниҳолчиноне ба ҳаракати дастаҷамъонаи созанда табдил ёфта, сокинон дар ободонӣ ва сабзгардонии маҳал бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва масъулиятшиносӣ саҳми арзанда мегузоранд. дар ноҳияи рӯшони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба истиқболи ҷашни байналмилалии Наврӯз ва 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо иштироки доираи васеи кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва сокинони касбу кори гуногун маъракаи ниҳолчинонӣ доир гардид. дар марҳилаи аввал беш аз 500 бех ниҳоли дарахтони ороишиву ҳамешасабз шинонида шуда, дар минтақаҳои дигари ноҳия ин тадбири ободониву сабзу хӯрамгардонӣ идома дорад. ҳар сол дар ноҳияи рӯшон маъракаи ободониву кабудизоркунӣ ба анҷом меравад ва имсол низ тибқи нақша мо дар ноҳия аз моҳи март маъракаи ободониву созандагиро шурӯъ мекунем. ҳамчунин дар ноҳияи рӯшон дар 50 гектар замин кишти барвақтии картошка ба роҳ монда шуд. барои васеъ намудани майдони кишти картошка дар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи рӯшон шудгори заминҳо сари вақт анҷом дода шуда, заҳматкашон аз имконоти мавҷуда дар ин самт самаранок истифода менамоянд. قریب 1 گکتار کارتوشکازولا این روز کش کردیم در دههای دیرزود و من بعد در دههای باروشان، دیروشان و در کل نوعی روشان علاقه شدگار کردیم برای کارتوشکا تیاره. قریب که 20 گکتار زمین نو با کشت باوری تیار کردیم. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хоҷагидорони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон соли 2025 зиёда аз 200 техникаи нави кишоварзӣ дастрас карда шуд. амалӣ намудани чунин тадбири муҳим имкон медиҳад, ки кишти дигар зироатҳои кишоварзӣ дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон авҷу суръати тоза пайдо намоянд.
дар маъракаи ниҳолшинонӣ ки дар шаҳрҳои Роғун, Ваҳдат ва ноҳияи Файзобод сурат гирифт, беш аз 2300 бех ниҳоли дарахтони ҳамешасабзу ороишӣ шинонида шуд. Ин маърака дар доираи татбиқи сиёсати давлатии экологӣ, иҷрои стратегияи миллии мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ва барномаи давлатии кабудизоркунии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040, инчунин ба муносибати соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ 2026 гузаронида шуд. Зимни ниҳолшинонӣ иброз гардид, ки ин иқдом баҳри беҳтар сохтани вазъи муҳити зист, афзоиши маҳсулоти сабзазор ва зебо гардонидани маҳалҳои аҳолинишин аҳамияти калон дорад. Масъулин иброз намуданд, ки нигоҳубини дурусти ниҳолҳои шинонидашуда таҳти назорати ҷиддӣ қарор гирифта, барои таъмини нашъунамои босифати онҳо тадбирҳои зарурӣ амалӣ мегардад. байни шаҳрҳои Душанбе ва Тошканд тавассути автобуси нави Бароҳат хатсайри нави нақлиётии байналмилалӣ фаъол карда шуд. Хатсайри мазкур рафтуомади мусофиронро байни пойтахтҳои Тоҷикистон ва Узбекистон хеле осон намуда барои сайёҳон шароити мусоиди сафар фароҳам меорад. Автобус дорои ҷои хоб барои мусофирон мебошад. Аз пойтахти Узбекистон автобус аз терминали Тошканд рӯзҳои сешанбе ва ҷумъа соати 17 ва аз терминали мусофиркашонии Душанбе рӯзҳои чоршанбе ва шанбе соати 13 ҳаракат намуда. Вақти сафар аз 15 то 17 соат аст. Давоми хатсайр автобус дар шаҳраки Сари Осиёи вилояти Сурхандарии Узбекистон таваққуф мекунад. Нархи чипта ба як тараф тақрибан 233 сомони 300 000 сумро ташкил медиҳад. Қаблан байни Тоҷикистону Узбекистон созишнома дар бораи барқарор намудани ҳаракати автобусҳо байни шаҳрҳои калони ду давлат ба имзо расида буд. Тибқи ин санад аз ҷумла соли 2021 ҳаракати автобусҳо байни шаҳрҳои Хуҷанд ва Тошканд, инчунин аз Панҷакен ба Самарқанд ва Бухоро ба роҳ монда шуд. дар шаҳри Душанбе маросими супоридани китобҳо аз ҷониби намояндагии Расадрудничества ба Академияи таҳсилоти Тоҷикистон баргузор гардид. Дар маҷмӯъ зиёда аз 120 адабиёти таълимии намунавӣ аз рӯи 11 фан тақдим карда шуд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. китобҳои мазкур аз фанҳои математика, физика, химия ва информатика буда бо усулҳои муосири таълим таҳия шудаанд. ҳадаф аз ин иқдом дастгирии низоми маориф, такмили заминаи методӣ ва фароҳам овардани шароити беҳтар барои омӯзиши фанҳои дақиқ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мебошад. таъкид гардид, ки ҳамкориҳо дар самти маориф яке аз авлавиятҳои асосӣ ба шумор рафта, минбаъд низ чунин иқдомҳо идома хоҳанд ёфт. Как известно, представительство Россотрудничества в Республике Таджикистан ежегодно передает множество художественной и учебной литературы в учебные образовательные учреждения республики. Только в 2025 году мы передали почти 16 тысяч экземпляров учебной и художественной литературы в 56 образовательных организаций. И в 2026 году, в новом году, мы продолжили эту работу. масъулони Академияи таҳсилоти Тоҷикистон зимни қабули китобҳо изҳор доштанд, ки чунин дастгириҳо барои таҳияи барномаҳои нави таълимӣ ва такмили стандартҳои давлатӣ мусоидат мекунад. китобҳои дарсии шакли нав бо истифодаи технологияҳои муосир асос ёфта барои баланд бардоштани шавқи хонандагон ба донишандӯзӣ ва самаранок гардидани раванди таълим мусоидат мекунанд. Это учебники с новым подходом к написанию этих учебников. Мы очень хотим, чтобы наши учебники были доступны и интересны нашим учащимся. Дар китобҳое ки инҷа пешниҳод шудааст, ҳамаш охирон ҳамун нашриётҳои Федератсияи Россия мебошад, ки ҳамин таълими интерактивӣ, таълими ман ҳамин замони муосир пурра дар инҷа таҷассум ёфтааст ва мо метавонем ҳаматарафа аз ҳамин китобҳо истифода барем. таъкид шуд, ки ин иқдом ба рушди низоми маориф ва таҳкими ҳамкориҳо миёни Тоҷикистон ва Русия дар ҳама зинаҳо то мактабӣ ва байналмилалӣ мусоидат менамояд. гуфта шуд, ки ин иқдом дар марҳилаҳои баъдӣ низ амалӣ гардида, ҳамкориҳо дар самти табодули таҷриба, баргузор намудани семинару конферансҳои илмӣ ва омӯзиши такмилии омӯзгорон идома хоҳад ёфт. дар мамлакат марҳилаи ибтидоии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ҷараён дорад. айни ҳол тадбири мазкур дар сатҳи муассисаҳои таълимӣ баргузор шуда, ҳамин тариқ аз ҷониби ҳайати ҳакамон беҳтаринҳо интихоб ва ба давраҳои баъдӣ роҳхат мегиранд. гузориш аз шаҳри Хуҷанд.
در یک قطار مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی شهر خوجند مرحله مکتبی آزمون جمهوری فروغ صوفی دانای کتاب است ادامه دارد. این نوبت داوطلبان در گیمنازیوم رقم 13 مکتب تحصیلات میانه عمومی رقم 8 21 و 31 مهارت و دانش خود را به نمایش گذاشتند. در آزمون خوانندگان و آموزگاران فعالان اشتراک نموده قرائت اثرهای بدیعی، شرح و توضیح مضمون و سطح لغتدانی خود را پیشکشی هیئت حکمان گردانیدند. از ضمن برگزاری آزمون تاکید گردید که رشد ساحه‌های علم و معارف و فرهنگ یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک سیاست دولت محسوب یافته برای تحکیم فرهنگ مطالعه و بالا بردن معرفت جامعه چنین تشبس‌ها نقش مهم دارند. برجابی هیئت حکمان سطح آمادگی اشتراکچیان سال تا سال بهتر گردیده توجه به کتاب و مطالعه میان نورسان بیشتر می شود. در نتیجه بهترین داوطلبان به دور شهری راه خط گرفتند. дар ноҳияи рашт дар иртибот ба таҷлили шоистаи идҳои баҳорӣ миёни бонувон озмуну чорабиниҳои гуногун баргузор карда мешавад. аз ҷумла тадбири навбатӣ ба тарғиби таому хӯрокҳои миллӣ бахшида шуд. тафсилот дар ин хусус. бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи рашт бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани рӯзи модарон ва наврӯзи аҷам чорабиниҳои гуногун роҳандозӣ мегарданд. дар саҳну майдони ҷашнгоҳҳо намоиши ҳунарҳои катбонувон бо пешниҳоди хӯрокҳои миллӣ, намудҳои гуногуни маҳсулоти нонӣ ба намоиш гузошта мешавад. бо ин мақсад занону бонувони ҳунарманд аз деҳҳои гуногуни ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳия дар озмуну тантанаҳои баҳорӣ фаъолона иштирок менамоянд. ҳунарҳои нонпазӣ, таомҳои миллӣ хоси маҳал асосан аз тарафи занони калонсол тайёр карда шуда имрӯзҳо ба насли ҷавонон омӯзонида мешавад. аллакай ҷавондухтарон ҳунарҳои мардумиро аз худ намуда дар озмунҳо иштирок менамоянд. тарзи тайёр намудани хӯрокҳои миллиро ба фарзандон омӯхтаем. онҳо ин тарзи хӯрок пухтанро аз худ кардаанд. ин тарзи пухтани хӯрокҳои миллӣ аз модарон, аз бибиён ба мо мерос мондаанд. ин ҳунарҳоро ҳар сол мо дар арафаи ҷашни наврӯз пешниҳод менамоем. нонҳои маҳаллии мардуми кӯҳистон анвои гуногуни маҳсулоти нонӣ бо намуди зоҳирӣ тамъу лаззати хосашон фарқ намуда писанди ҳамагон мебошанд. бахсус гирдачаю кулчаю чапотиву фатир ва намудҳои қаннодии гуногуни маҳсулоти нонӣ дар маъракаю маросимҳои мардумӣ ва ҷашнҳои миллӣ зеби дастархони сокинон мегардад. маҳсулоти ҳунармандони ноҳия дар чорабиниҳои ҷашнӣ, ноҳиявӣ ва ҷумҳуриявӣ ба намоиш гузошта шуда ҳунармандони ноҳия дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ фаъолона иштирок менамоянд. дар доираи эълон гардидани солҳои 2026-2030 солҳои фарҳанги китобхонӣ дар ноҳияи Ёвон бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия зери унвони беҳтарзи китобхона ҷое набувад конференсияи илмӣ адабӣ баргузор гашт. аз ҷараёни ин ҳамоиши илмӣ адабӣ ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. ҳамоиши илмӣ адабӣ бо иштироки роҳбарияти ноҳия, масъулини бахши фарҳангу маориф, шоирону адабиётшиносон, донишҷӯёну хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар толори қасри фарҳанги ноҳия роҳандозӣ гардид. аснои баргузории конференсияи илмӣ адабӣ зери унвони беҳтарзи китобхона ҷое набувад, ки дар доираи эълон гардидани солҳои 2026-2030 ҳамчун солҳои фарҳанги китобхонӣ роҳандозӣ гашт, гуфта шуд, ки китоб маҳсули ақлу заковати мардуми соҳибтамаддун, омили асосии ҳифзи фарҳанги миллӣ ва яке аз муҳимтарин воситаҳои маърифатнок намудани аҳли ҷомеа буда, қобилияти сухандониву суханрониро сайқал дода, доираи андешаву тафаккур ва ҷаҳонбинии инсонро васеъ ва ӯро ба роҳи дурусти зиндагӣ раҳнамоӣ мекунад. ҳамчунин гуфта шуд, ки дар ноҳияи Ёвон сафи дӯстдорони китоб, давталабони озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст, сол то сол меафзояд ва ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои маорифпарваронаи роҳбарияти ҳукумати кишвар тадбирҳои муҳим рӯи кор гирифта мешавад. соли 2026-2030 дар вилояти Хатлон эълон шудани солҳои фарҳанги китобхонӣ ба мо китобдорон илҳоми тоза бахшида тасмим гирифтем, ки як конференсияи илмӣ адабӣ дар ҳамин мавзӯъ барпо намуда бошем. хушбахтона имрӯз конференсияи илмӣ адабӣ таҳти унвони беҳтарзи китобхона ҷое набувад дар ноҳияи Ёвон чорабиниро барпо намудем ва кӯшиш менамоем, ки дар соли 2026-2030 ки солҳои фарҳанги китобхонӣ дар вилояти Хатлон эълон шудааст, хизмати хуби китобӣ ба ҷо орем.
дар идомаи кори конференсияи илмӣ адабӣ ҳамзамон шомил шудани 1050-солагии Робияи Балхӣ ба феҳриси бузургдошти ЮНЕСКО барои солҳои 2026-2027 мавриди назари адабиётшиносон ва иштирокдорон қарор гирифт. Дар ҷараёни конференсия аз ҷониби аҳли фарҳанги ноҳия лаҳзаҳо аз ҳаёт ва рӯзгори Робияи Балхӣ пешниҳоди иштирокдорон карда шуд. Ба иттилои масъулини бахши фарҳанг ва китобдорон, чунин ҳамоишҳои илмӣ адабӣ пайваста бо ҷалби васеъи шоирону дӯстдорони адабиёт доир мегардад ки на танҳо дар тарғиби китоб ва илму адабиёт мусоидат мекунад, балки воситаи хубест дар баланд бардоштани сатҳи маънавии ҷомеа. дар доираи омодагӣ ба мавсими нави футбол дар шаҳри Душанбе дар мавзӯи ташкили бозиҳо машғулияти омӯзишӣ баргузор гардид. Машғулияти таълимӣ мавзӯъҳои